Ассалому алайкум ба ҳама подписчикон, ба ҳама бародаро, ҳама касе хуш омадед ба канали мо. Ядоме ки меҳмонаед, якум бора ин канала омадаед. Ба шумо я илтимос кунем, я подписатсия, я лайки ва дастгирӣ кунем канала. Иншоалло арзе видеои соз мепартем. Ҳозир пеши дараи Саъдӣ даем. Асфалт кадиса инҷара дрини уяли, агар эфира тамошо карда бошед, дрини уяли то уже то инҷара то раи Саъдӣ кардам. Дута асфалтная часть шине, а та дигар дар параи камаз. Инҷара асфалт рехтесан, ин тарафе ки ози мошино гаштесан, инҷара асфалт кардагиан. Даш асфалт шидагиад. Навол тараф асфалт кардесан. Ай пеши лесенсои торговый центр омадан то чи шура мешавад. Барои ки чиҳошона маззучона рехтагиан, там ҷоро бояд мешавад асфалт. Неҷа рай чи ай Саъдӣ. Ядоме ки чанд сол лесаи Россияда ин замин наушидагиад пеши ҳам монта буд чи буд. Озиҷа чанд чи сохтагиан. Инҷа истори мошино буд, монта дар ҳама чи соз мекунад, барои дар боза ҳама чи соз мекунад. Инҷа пеш не Саъдӣ кард. Para